тоҷикистон муҳоҷирони меҳнатии худро ба ҷопон мефиристад. омодагиҳо дар доираи меморандуми ҳамкорӣ оид ба ташкили механизми иттилоотӣ барои ҷалби мутахассисони хориҷӣ ба ҷопон оғоз ёфта, дар ояндаи наздик тоҷикистон муҳоҷирони меҳнатии худро ба ин кишвар фиристода метавонад. Ин масъала зимни мулоқоти вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон Солиҳа Холмаҳмадзода бо сафири ҷопон дар Тоҷикистон ҷаноби Кейко Фурута мавриди баррасӣ қарор гирифт. мулоқот дар вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии кишвар доир гашта, ҷонибҳо вазъи имрӯза ва дурнамои муносибатҳои ду кишварро дар самти муҳоҷирати меҳнатӣ ва рафти омодасозии мутахассисон мавриди баррасӣ қарор доданд. зимни мулоқот ба ҳамкории дуҷониба дар доираи меморандум оид ба ташкили механизми иттилоотӣ барои ҷалби мутахассисони хориҷӣ ба ҷопон аз рӯи барномасозии мутахассисони баландихтисос таваҷҷӯҳи хоса дода, масъалаи омода намудани муҳоҷирони меҳнатии тоҷик барои кор дар ҷопон бо дар назардошти талаботҳои бозори меҳнат баррасӣ шудааст. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.